Раҳим Продакшн. Шерхан? Гирифти ҳама асбобора? Ҳама асбобо ҳама ҷош дорам. Ҳама ров Чӣ меояд. дар доран ё? Хуб не? Иво гуфтан ай даашон хаф мерезан. Хуб биё бибинем хай. Биё. Эй ҷа биё ку. Эй ранг соҳибш буда эй. Иҷа биё. Хаф мешавад. Биё шад. Чараб ха. Эвей корта. Нарато кам ха. Сена. Э сайра. О, лабай, лабай, уста. Э биё. А. Э. Оҳо. Э пишти хона да будум, чизе я мондум, нодаркора. Э ма ҷоном буромад. Охи банисо ро ки карантин тамом нашава, ба ма бугардум амихе. Рафтем, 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 уста. Куҷо мерем? Намунҷа як духтур омада рафтем. Барои духтури чӣ буда? Духтури гов. Охи баи дандон ма дар мекунам, мефаҳмам меги. О, мефаҳмам, мефаҳмам, даи карантин. Ай куҷо меови? Духтури ҳайвон, духтур одам ҳама духтура. О, ҳо, ҳо, рафтем, уста ҷон. Хайвон назначат мекардагиш. О, рафтем. Ма, ира бихо. Тамом шидам? Ҳо, шумдар шудаи. А, хай соз мешавад. Ку соҳибша бифаҳмон, ҳамо доруша кардан гира хай. Тамом аст соҳибша Ҳамди, бифаҳмон ҳамаша ки ҳамун. Ду кас оместа ки мешавад. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Биен, биен. Нағзу бачам. Эй, ай шумои гова? Не, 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 дар шумо бубрини ҳамсоя, мо ими ҳамсоягӣ дем. Говои шумо куба? Говои мо нағза шикаса, нағзи духтурҷон хубӣ. Раҳмат ака, раҳмат. Ҳамин рости духтурҷон, ҳамин ду дандону беҳад ғам метия. Дандон? Ака меду ихтисоси шумо ҳам набошад, ба ҳар ҳол духтурен. Ана карантин ҳама балисо маҳкам, очирад ягон ҷо, ягон ҷо кушодагиш. Даҳанам нами бовар кунам, қаваррам кара хӯрда намешавад чи. Ҳамин ду дандонум дарманда, чӣ хеле кунем? А, кунем, бинам. Оста, оста. Варам кардай ҳама. Варам кардай ку? Ҳама варам кардай, шумо духтур рафтантон дар кор. Давланим та мехезам, мефронам, ғам метиям дандоно. Охе айрӯи ҳами дандон, вақте дандон дар карда, бибин через гӯшу через сар мерава. Нерви система қатъиам хи мекаша. Бобиҷон, и дандонои говора мекане, мегирем, и дандонои шумо и хиркия чия? Ҳози, ҳози. Дандонам калон, калон аю. Хоб, и қадари мо меканем, и дандонои шумо Ҳами чия? амбур мешава? Биё, биё, амбура. Хоҳарҷон, ира бихай, амбура, биё мара. Ина ма амбура бигир. Тоҷикӣ мекуниша? Э, ҳо, бобиҷон, як рӯзак дар мекунад, тамом дига асаб ҳама ҷо дорум. Биё. Биё. Акне ку. Кадомиша ку нишон тиянада? Ана, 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 дита, ана, дита. Ку, акне. А. Э, бенаки духтарҷон. Чо кар охи боби? Инами дута дар мекардагиша накай, ини соз будагиша ҳамаша кан дар намекардагиша. Чӣ хе? Анами дута дар мекардагиша мон, ани дар намекардагиша ҳамаша букан. О, барои чӣ? Ой, дута нами дармондаш, ду ҳафта шид мана шову рӯз намемона хӯрам, ғам дод, азобам дод. Ана навои дар намекардагиша букан, ҳамин ду дард мекардагиш тоқа местана, ба азоба буфаҳма. Чӣ? Мадака гуфтем ки ман ҳам хеле чизоро нағз намебинам. Сари одам мешад гаштам дунё, дунё. Ҳа, чон кардӣ занакҷон? Ҳама дуруст ми? Ҳа, на. Ҳа, чиз кира гашти инҷо? Ҳеч не, ами гуфтем ки бирам аму як кору беру беру. О, занак, ту мана карон рӯз шарманда мегӯ, байни эсми мардум буд, ту мана чиз карози, обрӯи нодобру фуромадост. Ту обрӯ мана апатало по базадӣ. Мадар, мада ҳамин чиё, ҳамин чиё маъқул не охи. Ҳа, маъқул ҳаст нест то нав арӯз. Як ҳафта шудааст оли. Е? Не, не. Соати расон нуним ба мехези, мардум чиз мегӯн инҷа деҳа. Э, мана обрӯ мана апатало по базадӣ. Е, аз сарат монад ҳамин кору борад, мана дилама гирифта арӯси як ҳафтина аллакай шарманда. Мо ин кор ба рафти, ама ман худат медонӣ, шарманда накунда, кун шарманда кардем, да кун рафт. Е, нами занак ҳеҷ чиз намешад, да намешад, гуфтиам, а гуфта на як чи шудиам, дарам пас барова. Набинам гуфта. Та омаданша савол меним кардам. Нафаси озо барам акай қафои коршам рафт кордай куҷо мебинам ман чӣ кор дорам. Э, ҳамура биқапма ҳаму одама. Ҳозиҷа аввал ма бояд ин занака бибинам. Чунки хабарро ҳамара мада ҳами додагиаш. Ҳози ман дарша так так кунам. Ҳози. Хола? Кия? Салом алейкум хола. Омадӣ? Холаҷон созен. Созен тинҷе коракато хуб аст. Омадӣ? О, ҳаму хабар дода будем ку мо ҳамро хостем омадем бибарем ку. О, майла. Даниё шомада биген? Мара гӯш кун, бо айнои ма ягон чӣ гав назанӣ. Ма айнои шумо шуморо наидам намедонам. Наидам намедонам. Ина гӯш кун, одами хуб боша, оида ҳайндари мара би, ман иса ҳай мекунам, вай ус Ноодам, мегардам. ноодам бача будам. Барша, барша 2 сол хизмат 2 сол кунам. азобш метум. Азобш бутам. Азобш метум, о. Ҳаёта бифаҳма. Кати и ғам теш, фаҳмиди? Одамш мекунам, ма, одам. Гӯш кун. Инами хонаро дидасти? Эй, ана чапарак дора? Анами хонай. Боз ман бачама файрод мекунам. Фаҳмиди? Майли, Кати майли. ҳамраҳ мера то уҷа. Бачатуна файрод кунем. Майли. Нарғулҷон. Нарғул. Исми бачам. Файрод ку бачатуна. Биё бачам. Биё якат кати бира. Гӯш кун мара. Хеле додарҷон, сози тинҷи. Гӯш кун мара. И акат ту кор наги корода. Ина мебарата ҳам хонаша нишон метия, хони қошай ку. Хони ҳавая нишон те, фаҳмиди? Хони ҳавая нишон те, бо и худаш медони чикор кунад. Бидави хай. Раҳмат, ин хубиёта фаромӯш намекунем. Биё ку. Бо вай накун, ман нигоҳ мекунам, мекушам. Ман шарманда шудям аз дасти ин занак. Ҳамин кор ба бурафта, ҳамин азоби ҳамина набинам, шармандагӣ дакун. Ин чӣ хел мешад? Ман на ҳеҷ чиз нафаҳмидам. Ин занак не, ин бияш бало офати ҷон. Е, ман ҳамин модарам гифта оварда, ҳамин арӯз ман ба додам. Худаш ҳеҷ аблава, аблава омадааст. Ҳеҷ аблава омадааст. Рафта. Биё ма ҳаминҷоро камтар бурам. Оҳ, мана камани тая. Лонкаи бӯи тая. Дар балкон шиштагиям, пложна, пложна, пложна. Бо чӣ хали буд? Али Халиҷон. Рафтем, рафтем. Нарғулҷон, иҷа биё. Ман ина ин шоколада бигӣ. Почара дидӣ, дар сараш мекашем, мегирем дуруи мошин. Фаҳмидӣ? Ҳар хушрӯ. Резкий. Резкий, ҳо, биё иҷа. Биё, биё. Ҳо, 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 ҳо. Хола? Эй, холаҷон, зинда бошӣ. Рафтем, қапидемша, бовар ки дар дуруи қопча. Дар дуруи қопча дохтемша. Я азоби азобиш метем ку. Э, бача чокади. Қапиден шаохи? Қапидемша, о. Мара набинам. Дари ҳамсоягӣ нито мешавада? Медонам, медонам. Медонӣ, на? Мои хуби хта фаромӯш намекунем. Ку чико кардем? Ма ура қапидам. Азобиш бутен ки бифаҳма ки ҳамсоя чия бад ҳа. Албатта, бо ма ура ку. Азобиш бутен. Ҳоли сурат гирифтагим, ҳоли аҳвол ша бор биби. Ку да чи авғалай Ози, бинам. ози, ина, ина. Бинам ша да чи авғалай. Ина, ина я бор бибинаш. Чокади холаҷон? Ай сартон мона як. Чӣ ба? Қапидантон не чико карден шумо? Охи ҳамин бача нишон дод, ман рафтам қапидам ша. Сарат мона кати девонагит. Охи ма тура гуфтам раҳа нишон де, нагуфтам ки одама нишон де дар сари дила далави. Чӣ мезанӣ? Ки мо кира хабидем агане? Охи и қош нест. Ҷон вазмиш. Охи мара шарманда кард. Охи кияй ба и? И кия? И зани қоша.